Топ Грип зуком ва шамолкаширо зуд бартараф менамояд. Музаффар, Музаффар. Ҳа. Чӣ хел, брат? Коро зӯр Зӯр меша, зӯр назама. Ой, гӯш кун. Ҳа? Унҷа ва эку. Ҳа. Дия ки манижи апшти ту ҷанг кардост. Э, ту ҷин немеги, чӣ хел ҷамъ мекунад апши ма ба? Ҳаққони ва би ҳаққони ҷанг Э, кардост. не, охи. Ой, я бо ҷур я бен ва бо ядрикши ягон кор накунад. Апшти ту ҷанг кардост, Музаффар ту ҷанг Ҳаққони кардост. апши ма? Ҳа, я бо ҷур. Ҷур рафт. Бен, бен. Ман туро гапи тоҷикӣ ки гуфтосиям, ки Музаффарро ту мерасӣ, ту мерасӣ, ту мерасӣ гуфтосиям. Ту мае нағз медидӣ, ту мерасӣ. Ман куҷо донам, вай мошини худаш не, мошини ошнош ки омдик, ту мерасӣ. Ман туро гуфтосиям, ки туф туф накарда гап зан ман ба. Э, ман куҷо донам, ваянда хонаш нест, квартира мешинас, мошинаш мебудас, ман вай бой кадиям. А манам надонам, вай айфон гуфтиям, Самсунгаш будас охе. Худат мерасӣ вай. Намерасам. Мерасӣ гуфтам. Ис як бор. Ҳадиси он дафъа Музаффар ман маъқул шудагӣ буд гуфтосиям. Медонам. Чаро ба мегузаронем? Рафтем. Ассалому алайкум, бародароне ки дар шаҳри Москва қарор доред. Агар хоҳиши агринси гузашта гашта омадан дошта бошед, метавонед ба рақамҳое ки дар экрани худ дида истодед, бемалол занг занед. Ширкати акаи Умар шуморо аз границаи Қазоқистон гузаронида, боз ба хонатон меорад. Мошиношон нағз, комфортный, солош 2019. Бемалол занг занед, ман ин рақамашон. Аки Умар дар хизмати шумо.